медони чӣ? Дирӯз бобоям як китоб хонд. Китобро баланд хонд. Ман бо диққат гӯш кардам. Чӣ гӯш кардӣ? Будааст, набудааст, як қори ишкамба будааст. Ишками калон доштааст. Ана ин хел пурхӯр будааст. Агар дар сари дастархон нишинад, як табақ палав, 4 нон, як табақча қанд. Исто дӯстам. Вай чӣ хеле инсон будааст? Вай қоришкамба не, фил будагист. Не, вай инсон аст. Инсони пурхӯр аст. ишками калон дорад. барои ҳамин вайро қори исмати ишкамба мегуфтанд. Заргушак, воқеан ту аз бобои китобхонат напурсидӣ ки дар алифбо баъди ҳарфи ё кадом ҳарф меояд? Вай фаромӯш кардам. Ана ман пурсидам. Чӣ? Пурсидам. Хай, ба чӣ? баъди ҳарфи ё и меомадааст. Чӣ хел мешавад? фаромӯш кардам. ҷура, ману ту фаромӯшхотир шудаем. Як рӯз як коро мекунем, як рӯз не. Нағз не. Мин баъд нағзакак пурсида мегирему. ба бу мегӯем ки фалон ҳарфро ба мо ёд деҳ. хуб шудааст. албатта. Салом дӯстон. Салом. Рафтем ба назди ҳарфхӯрак. Ба назди ҳарфхӯрак? Имрӯз ид аст, иди инсонҳо. Иди инсонҳо? ман 101 идро медонам. иди сада, иди наврӯз, иди занон ва ғайра ва ҳоказо. лекин ин хел идро бори аввал мешунавам. иди инсонҳоро мо ҷашн мегирем. мо? яъне кӣ? паррандаҳо, чаррандаҳо, моҳиҳо, тамоми ҷонварони олам. дар ин рӯз инсонҳо ба шикор намераванд. ягон паррандаро озор намедиҳанд. ягон заргушакро шикор намекунанд. баръакс ба мо ғамхорӣ мекунанд. яъне мо хурсандӣ карда иди инсонҳоро ҷашн мегирем ва ба онҳо ташаккур мегӯем. дуруст, рафтем ба назди ҳарфхӯрак. имрӯз ҳарфи и меомӯзем, калимаҳои зебо месозем, инсонро таъриф мекунем. рафтем дӯстам. маро интизор шаве. зудтар. салом ҳарфхӯрак. ҳарфхӯрак, ту тайёрӣ? салом ҳарфхӯрак. имрӯз ҳарфи и мехӯрӣ. бале. хош. бум. зудтар ҳарфи иро ба мо нишон деҳ. ана ҳозир мекушоем. кани. хош. ёфтам. ана ин аст ҳарфи и. ана ин магар н нест? не. миёнбанди н рост аст. миёнбанди и яктарафа рафта камтар каҷ аст. нағзтар нигоҳ кун. саросема нашав. дар ҳақиқат и миёнбандаш каҷ будааст. яктарафа. кани акнун ба ҳарфхӯрак. кани дӯстам. ана ош шавад. хӯр. и банда лабай. биё мусобиқа мегузаронем. бо ҳарфи и калимаҳои зебо месозем. майлаш. бумидоно. лабай. ту довар шав.
با ما خالده مرحمت خوش یکم کنی زرگوشک حاضر نه حرف خوراک ایز آفرین زرگوشک با تو یک خال داده شد یک خال اکنون نوبت من کنی آهسته حرف خوراک انا من با تو حرف آوردم انا بخور و بگو با حرفی پیشتر چی شد اید انا کنون نوبت من یک با طرفیست تو هم یک خال داده شد پاندا یک خال خوب ایون آفرین زرگوشک باز با تو یک خال میدیم وا 2 خال شد اکنون نوبت من کنی اینسو خوش آهسته پاندا حاضر حرف خوراک انا دوستم خوش حاضر باز حرف میدیم دوستم انا باز یک حرفی دیگر میدیم حاضر انا دوستم گیر علم انا احسان پاندا کلمه خوب با تو 3 خال میدیم من صاحبی 4 خال شدم حاضر ایستا من یک کلمه زیبا سازم که از تو هم گذارم حاضر آهسته زرگوشک انا حاضر خوش حاضر انا با حرفای پیشتره چی شد؟ انسان آفرین زرگوشک در حقیقت کلمه عجایب با تو 5 خال داده می شود زرگوشک من اکنون صاحبی 7 خال شدم حاضر من کلمه عجایب بسودم کنی یک طرفیست انا حاضر انا دوستم کنی این حرف رو بگیر حاضر باز حرف میدیم کنی خور حاضر باز انا خوش باز حرف هست حاضر باز حرف میدیم حاضر دوستم انا باز حرف دوستم خوش کنی دوستم بگو که با حرف های پیشینه چی شد استقبال بله کلمه زیبا با تو هم 5 خال میدیم پاندا من صاحبی 10 خال شدم تو باش از زرگوشک صاحبی 7 خال یک طرفیست حاضر یک کلمه می سازم آهسته زرگوشک آهسته استقلال آفرین زرگوشک با تو باز 5 خال میدیم من 12 خال دارم تو 10 خال کنی یک طرفیست حاضر مرحمت حاضر نوبتی من انا حرف خورک بگیر دوستم باز حرف میدیم حاضر انا دوستم بگیر
ана дӯстам. ана инро ҳам бигир дӯстам. ҳозир ана ман ҳозир ба ту кӯмак мекунам. ин қадар ҳарф бисёр хурдие дӯстам. искандар, исо, исфандиёр, иқбол, икром. дӯстам, дӯстам, ба ту чӣ шуд? ту ҳарфхӯракро бемор кардӣ. яку як бора ба вай ин қадар ҳарф хӯрондӣ. охир мумкин набуд. ана кори хуб нашуд. дӯстам, бо ҳарфхӯрак чӣ шуд бум? дидӣ ку чӣ шуд? ҳарфхӯрак дигар ҳарф намехӯрад. акнун чӣ кор мекунем? акнун ба ҳарфхӯрак ягон калимаи аҷоиб хӯрондан дар кор. вагарна дигар дарс намехонем. бум, ман як калимаи коғазпеш дорам. диҳам. ку биде? ҳозир. ана. кани. хуш. ҳозир дӯстам, боз як ҳарфи дигар медиҳам. ҳозир. ана дӯстам. хуш. биё дӯстам. ана. и ш т и ҳ о иштиҳо. офарин панда, офарин. калимаи иштиҳо як ҳикоячаи аҷоибро ба ёдам овард. кани инҷо шинед ман ҳикоячаро хунам. майлаш. биё дӯстам. хуш. ҳозир. марҳамат, гузашта шинед. бо диққат гӯш кунед. биби барои илҳом ширбиринҷ овард. илҳом дусе қошиқ хӯрд. баъд аз сари дастархон бархест. биби ҳайрон шуд ва пурсид: илҳомҷон, ту имрӯз иштиҳо надорӣ? иштиҳо дорам, ҷавоб дод илҳом. бибиаш гуфт: илтимос, ширбиринҷро бихӯр. илҳом гуфт: имрӯз дарси аввали мо варзиш аст. дар давидан сабқат мекунам. аз ин сабаб ғизои зиёд хӯрдан мумкин нест. шиками пур давиданро душвор мекунад. дуруст гуфтааст илҳом. ҳар вақте ки ишками ман аз бамбук пур шавад, хобам меояд, ҷунбида наметавонам. панда, барои ҳамин кам кам ва зуд хӯрок хӯрдан лозим аст. фаҳмо? боз хӯрокро баъди варзиш мехӯранд. пеш аз варзиш хӯрок хӯрдан зарар дорад. бум, ташаккур ба ту. барои мо ҳикояи ибратангез хондӣ. заргушак, панда, китоби бурро мехонем, пур аз ҳикояҳои ибратангез аст. ана ман ҳам ҳикояи ибратангез медонам. кани бигӯй, мо гӯш медиҳем. кани. ҳозир. иқболу икром имрӯз иди алифбо доштанд. икром бо ҳарфи и шеъра зиёд кард. и ҳарфи хушнавис аст. и ин қадар нафис аст. иқбол низ бо ҳарфи и шеър хонд. иро дили кушод аст. имкони и зиёд аст. офарин. ман ҳам як тезгӯяк медонам. хуш. июн аввал, июл сони. июн аввал, июл сони. офарин, тезгӯяки нағз. бале, ба ман ҳам маъқул шуд. акнун ҳамин ҳикоячаю, ҳамин шеъру, ҳамин тезгӯякро рафта ба хона ба бобою бибию, падару модару хоҳару бародарони худ нақл мекунем. чӣ гуфтед? ман ба хона рафта ба онҳо нақл мекунам. онҳо хеле хурсанд мешаванд. бале, ба хона рафта ҳарфи иро машқ мекунем ва калимаҳои зебо меомӯзем. хуш, шумо бо ҳарфи и шинос шудед? бале. офарин. бачаҳои азиз, шумо ҳам
ҳарфи иро шинохтед? аҳсан. хуш, бачаҳои азиз, бо ҳарфи и якчанд ҳиҷо ва калима навишта бурро талаффуз кунед. хайр, бачаҳои азиз.